бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳамшираҳо дар коллеҷи тиббии шаҳри хуҷанд ба номи Юсуфхон Исоқӣ конферонси илмӣ амалӣ баргузор гардид. нахуст меҳмонон аз фаъолияти амалии ҳамшираҳои тиббӣ дар симхонаҳои лабораторӣ аз наздик шинос шуданд. нишондодҳо барои эҳёгарии навзодон ин апное ва ё нафаскашии бесуръат, инчунин брадикардия, миқдори тапиши дил аз 100 зарба камтар, гипотонияи мушакҳо баҳгузорӣ карда мешавад. агар ки дар бемор тарангшавии мушакҳо, ҷаҳшавии ҷоғи поён ва боло, кулола задани забон ва қафо ва ин аломатҳо мушоҳида шавад, яъне бемор дар ҳолати марги клиникӣ қарор дорад, мо бояд зуд инро аз ҳолати асфиксия барорем. мувофиқи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ 30 маротиба маҳси ғайримустақим ва 2 маротиба нафаси сунъӣ бояд гузаронида шавад. дар конферонс Абдувосит Ғафуров, мудири шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд, ҳамчунин мудири шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Бахтиёрзода Баҳодур баромад намуданд. нотиқон зимни баромади худ таъкид доштанд ки ҳадафи стратегии давлату ҳукумат дар соҳаи тандурустӣ бо роҳи ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, таъмин намудани солимии аҳолӣ, беҳтар гардонидани нишондиҳандаҳои дарозумрии инсон, паст намудани сатҳи беморӣ, маъюбӣ, фафти модару кӯдак, пешгирӣ кардани бемориҳои гуногуни сироятӣ, баланд бардоштани сифати кӯмаки тиббию санитарӣ, назорати бехатарии маводи доруворӣ ва тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳа мебошад. яъне солимии миллат бо егирии давлат аст. зикр шуд ки ҳамасола 12 май дар тамоми олам рӯзи ҳамшираҳои шафқат таҷлил мешавад. пешаи ҳамшираи тиббӣ яке аз инсондӯсттарин пешаҳо дар олам аст. боиси хушнудӣ ва сарфарозии мо кули ҷавонони даврони соли сигъол аст ки бо дастур ҳидоятҳои асосдор сурватти миллӣ пешвои муаззини миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи омода кардани кадрҳои баландихсос дар соҳаи тандурустӣ дастгирии бевосита мекунанд. ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҷавонони мо дар оянда ҳамчун мутахассисони баландихсоси соҳаи тиб ба камол расида барои солимии миллату давлат хизмат менамоянд. дар раванди муолиҷа ҳамшираи шафқат баландтарин нақшро амалӣ месозад. ҳушёрию зиракӣ, дастгирии рӯҳонӣ, муносибати гарму меҳрубонӣ ба бемор баъзан бештару беҳтар аз доруҳо даркоранду таъсиргузоранд. беҳуда нест ки дар замонҳои қадим ҳамшираҳои тиббиро ҳамшираҳои шафқат меномиданд. ин унвон на фақат симои касбӣ, балки ҳамчун симои ахлоқию маънавии онҳоро таҷассум менамуд. пешаи ҳамширагӣ аз қадим ҳамеша инъикоси шафқат ва хайрхоҳӣ буда, ҳамеша бо чунин фаҳмишҳо мисли некӣ, сабру таҳаммули беохир, ҳунари нигоҳубини бемор алоқамандӣ дошт.